мактабу маориф дар ҳама даврузамонҳо масъалаи мубрам ба ҳисоб рафта он ҳамчун омили пешбарандаи ҷомеаи инсонӣ дониста мешавад. аз давраҳои қадим то ба имрӯз ба масъалаи таълиму тарбия диққати ҷиддӣ дода онро яке аз пояҳои муҳими давлатдорӣ ва омили асосии рушди ҷомеа медонистанд. дар донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон бо номи Садриддин Айнӣ ҳамоиши илмӣ амалии ҷумҳуриявӣ таҳти унвони нақш ва аҳамияти хадамоти психологӣ дар муассисаҳои таълимӣ дар пешбурд ва рушди раванди таълиму тарбия баргузор гардид. дар ҷамъ омад устодону омӯзгорон ва докторону профессорони варзидаи илми психологияи кишвар ширкат варзиданд. иброз шуд ки пешравӣ ҳар як ҷомеаи пешрафта аз омӯзгорони соҳибзавқу кордон, донишманд ва лаёқатманди ҳамон ҷомеа вобастагӣ дорад. тақозои талаботи замони муосир низ дар он аст ки мутахассисони варзидаи босаводу маърифатнокро дар тамоми соҳаҳои мухталифи мамлакат тибқи талаботи бозори меҳнат омода намудан вазифаи асосии соҳаи маориф ба шумор меравад. қайд гардид ки муаллим аз давраи хурдсолӣ ба бунёди пойдевории ҷаҳонбинии илмии шогирдон ҳиссаи арзанда гузошта, ба ақида, эътиқод, шуъур, характер, ахлоқ ва рафтору одоби онҳо таъсири мусбат мерасонад. технологиякунонии омӯзиш яке аз самтҳои илми педагогика буда, қонуният, принсип, восита ва роҳҳои самараноки ноилшавӣ ба мақсадҳои таълимиро тавассути ба роҳ мондани муносибати технологӣ дар раванди таълим ва инкишофи маърифатии хонандагонро кашф ва таҳқиқ мекунад. технологияи педагогӣ ин маҷмӯи муносибатҳои психологӣ ва педагогӣ мебошад ки аз шакл, метод ва воситаҳои таълим иборат гардида, инчунин роҳҳои ташкил ва методии ҷараёни педагогиро мефаҳмонад. иброз шуд ки беҳтар намудани тайёрии касбии мутахассисони оянда аз талаботи муҳими таълим дар мактабҳои таҳсилоти олии касбӣ вобаста мебошад, ки ин омодагии ҳамаҷонибаи омӯзгоронро талаб менамояд.